Салом духтаро, соза назад саломатиётон хубай бозори Корвон даем тарафи Тило бозор 8 қатор марҳамат 12 дарвоза ина 12 дарвоза ки ворид гардед ана таги нами 8 қатор навистагида бинед нуқтаи савдои ами хоҳарак либосои фасон дора 50 сомона ва 80 сомона ина ози борошон омадана ино чанд сомаян ино 50 сомон духтарако ягон чакшоен ино то 1 солара ина двойкаи фасонай то 1 солаш 50 сомонай а 1 сола болош боша 80 сомон ози 80 сомоношам нишон метам некаи 50 сомаш абинен чихе хишруай ино то 1 солаш ҳами нархай на и нархиш и рангиш диден ранги фасон ана баъд инаи моделиш моделам хишру инам то 1 солаш духтарако ҳами двойко 50 сомон мана фасонакам барои туҳфа бурдан беҳтарин вариант ё ки барои духтаракотон бигирен хушруча мана 50 сомон рақамашон ҳаст дар рӯи экран доставка доран марамад нависеншона доставкатон мекунанд ини рангакшам хушруа духтаро мана 50 сомон двойка ана и ранг бо ҳастай ишам ҳама хел 50 сомон ана баъдан ҳози бо бачагиёшам ҳаст нишон метиҳем тамом ҷа ҳамаш 50 сомоноҳо ана диден ҳамаи ранг ҳастай бо суратон мепартоянд баъд инчунин иҷада ина ё чанда мана и 50 сомон духтаро а 1 сола то 4 сола 50 сомон ана и модело мана чанд та рангай ира бинен чихе хушрӯй киртачаян ино ана 50 сомонак духтаро барои туҳфаям барои фарзандотонам гирен хушрӯчаян ба бачагиётонам нишон тиҳен иҷа бачагиам ҳастай 50 сомона ҳози нишон метиҳанд мана духтаро тройка 50 сомон диден чихе тройкаи хушрӯ доранд 50 сомон ишама мана иноям 50 сомон моделоша бинен чихе хушрӯчаянд ҳам двойка ҳам тройка ана иноям 50 сомон двойкаям качествашон нағза инами 50 сомоноошона ира бинен як бори дигар ёдовар мешавем бозори Корвон иҷа тарафи Тило бозор 12 дарвоза 8 қатор иша бинен охи 50 сомон мана качестваши зурай духтаро иш чанд сомай 50 инаям 50 сомон двойка тройкая иш бу духтаро ана баъдан ана и модело боша ина диден а 1 сола боло и тараф ҳамаш 80 сомонай мана беҳад хушрӯ то 4-5 солара размер доранд диден аҷоибот интихобуш бисёрай киртачошон да гап нест бинен киртачошона ҳам двойка ҳам киртачои хушрӯ ҳам сарафанчик ҳамаи чи и чандай духтаро иша бинен иқа хушрӯай 50 сомон тройкаяй и ягон расветкам дора мана ибо расветка доштай диден ҳоз ягон ранги дигашам нишон тиҳед неким ҳами зур духтаро ай пешам материалакшам хушрӯай тройкаи фасон беҳтарин нарх 50 сомон мана и рангуш ишам тройка 50 сомон духтарако дер накунен хулоса биён ай пеш бинен борошона ино чандан ана и модело бошад 70 сомон мана бинен тройкаяй 70 сомонай мана бинен чихе хушрӯча чӣ тавре гуфтум барои савдо мегирен барои туҳфа ё барои фарзандотон беҳтарин вариантҳо овардагиам хоҳарак ина борош нав омад ҳози намҷа кушодан мондан мана бо омадестай бо пагаам бори нав меёранд ана ёш чандан ана ино 80 сомон духтаро ина киртачора бинен чихе хушрӯчаян интихобуш бисёра иҷада бо хутон биёен ай пеш бинен бо нахстарак мешава мана палточо чанд буд палточоям ина бинен хушрӯай 80 сомон мана и киртача двойка мана палто ҳар он чизе ки мегирен 80 сом 50 сом инам хе нархушон